короче бачаз ман навора сар мекунам 8 дар хонаи 3 дар наше мондо ҳамин ои ки мебинем дӯстон азиз 24 соат миям то вақте ки махтамаш накунем. хуби ҳамин хона да че бачо барои мол ҳол кардан ака шароитои беҳтарина муҳайё кард. дӯстои азиз хона бо тамоми санъатшай шумо фақат видеора сабр кард тамошо кунед беҳтарин хонаи мавқӯфе мешавад. дар ӯ ҷае ки ов ҳастай дӯстони азиз тамоми намуди дарахтам мешнавед. дар инҷа барбабар ошхона алоқхона анҷомхона кухни ҳамаш ҳаста нигоҳ кунед. короче бачаҳои азиз 8 сотиқ замин дора 3 дар хона дора 2 баня дора ошхона алоқхона анҷомхона. короче бисёр гап намезанем навора шурӯъ мекунем хонара мехарем бачаҳои азиз. ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб тамошобинои канали хонаҳои ноҳияи восе хуш омадед ба канал дӯстон. мо дар ноҳияи восе ҳастем дар ҷамоати худоё раҷабов деҳаи нонҷемас як хона наворатон мекунем бачаҳои азиз. дар умум 8 сотиқ замин дора 3 дар хона дора гирдаш маҳкам кардагӣ 2 намуди ов дора ови 24 соата мақсад ки 2 та ов дора мактаб масҷид ҳамаш наздика гирд атрофта нишонтон метем. абзора тамошо кунем бачаҳо. фақат нафарое ки аз ноҳияи восе хонаҳои фурӯшӣ дорен канал дар хизмати шумо тикток телеграм инстаграм ютуб канал бар шумо хулоса иншоалло дар ин канал хонаҳо бисёр савдон чунки аудиторияи ноҳияи восе дорем бачаҳои азиз. абзор мекунем тамошо кунед. фақат адуши дастгирӣ лайк поделиться подписаться ай шумо хонаҳои арзон дар ноҳияи восе ай мо дӯстон. рақамҳоро мемонам биромагия барои қабли реклама хонаҳои восеро омада навор мекунем рӯӣ кунен хулоса ки кортона худо хоҳад ба зудӣ ҳал мекунем. абзорро тамошо кунем бачаҳои азиз. ассалому алайкум дӯстои азиз як бор дига ин ҳамин хона ҳай савдо мешава. ина дӯстон хонаи фурӯшӣ номероро бинен дар девор агар ки мақсад хушрӯ бихонед ин ҳамин номерои соҳибхона дӯстони азиз. маҳалларо бинен раста ин тараф раста ҳаминҷа як раста у тараф ҳамин наздики да як хонара савдо кардем бачаҳои азиз. мақсад дӯстон у тарафта мактаб ҳастай ин ҳамин ахир раста ис мерем дар оҷа мактаби рақами 12 ҳаста ё ки 20 ё ки 12 хулоса як мактаб ҳастай ҳамин мошина дар хизмат худо хоҳад. у тараф мерем ахири кӯча ис масҷид мешава овуша ҳамаша нишонтон метем тамошо кунем бачаҳои азиз. дӯстои азиз дар умум 8 сотиқ замина ташкил метиҳад 8 сотиқ замин дар инҷа овай напори ова бинен дӯстои гиромӣ 2 намуди ов дора 2 намуди ов ҳастай. дар инҷа оғилхона болошта каҳхона нигоҳ кунед нишонтон. басмемлок бардоштан дӯстони азиз басмемлок бардоштагӣ ина дӯстон поёнаш барои молҳол боло каҳхона озинаша ки мол нестай дӯстон нигоҳ кунед даронаш чӣ хеле кушод хушроак кушод яке мол ки нест чизҳои розуғора мондиянд дӯстони азиз аз ҷумла велика чизчораи дигар дӯстони азиз. боло 2 метаж бачаҳои азиз каҳхона ай тараф ай бар нишонтем бо далчи хона бардор азиз хонаҳоро барак кардагиянд. дар инҷа 2 дар хона нигоҳ кунед. ҳаминҷа дӯстони азиз баняи беруна буд мақсад ҳозир баняро дарун накардагиянд иҷара как кухни истифода бурдастам. ина дӯстон инҷа чӣ боша инҷа як хона дӯстони азиз нигоҳ кунед. нигоҳ кунед бардор азиз ина хона якум. дохил ба 2 хона ига мешавем бачаҳо нигоҳ кунед.
вақти омадем калидорча мешавад. сон калидор дар инҷа хонаи дием, уҷа хона як ман нишон додем ку. дӯстои азиз, хонаи дуюм 3/6. чизе ки дар дохили хона дидестен ба назар гирем бачаҳои азиз. ина дӯстон банияи даруна тирезачаш берам. дар инҷа дӯстон кухни даруна. ина дӯстон кухни тирезачаш. инҷа дӯстон хонаи сеюм. дӯстони азиз, хонаи сеюм 6/3. як хона 4/3, як хона 6/3, як хона 6/3. дӯстони азиз, тиреза. дӯстои гиромӣ, абзора диден, тамошо карден навора. Чӣ хеле маъқул шуд ё не хона? Нархи хона чанд сомай? 300,000 сомон бо муомила дорад. 300,000 сомон бо тамоми чизу чорааш савдо мешавад. Чӣ хеле абзора диден? Хона гарани маъқул шуд бачаҳо азиз. ҳамин қаки бачаҳо хона баракай. Чизе ки ҳаст гуфтем нишонтон додем бачаҳо азиз. 300,000 сомон муомила дорад. аз номи канали хонаҳои восе занг занед бачаҳо азиз. Бо тамоми чизу чорааш савдо карда мешавад. дӯстои азиз, рақамҳои соҳибхона дар рӯи экран. ина буромагиай 300,000 сомон муомила дорад бо тамоми чизу чорааш. як бор дига адреса мегум. ноҳияи восе, ҷамоати худоё раҷабов дӯстони азиз. деҳаи нонҷемаз тақарру дорад. аз ҳаминҷа ба вокзали Кулоба 5 сомон раҳ, мақсад раҳ нисбат дорад. агар через Табассум бием, агар Қайнар, Кадучи итам бием бачаҳои азиз. мақсад дӯстони азиз, хона ҳамин ҳолат 300,000 сомон муомила дорад бо чизу чорааш. рақамҳои соҳибхона занг занед. хона арзанда ҳаст ё ин ки нестай? хоҳишай ҳаматон ҳамин наворда лайк кунед, дар канал подписаться кунед, хонаҳои восера роӣ кунед, ё ки омада абзор мекунем. раҳмат ки моро тамошо мекунед. зиндаву сарбаланд бошед бачаҳои азиз. масай.